ассалому алайкум ба ҳар як додар бародар хоҳар ки моро тамошо мекунанд. ҳама каса як бори дигар хуш омадем ба канали мошини савдо. дар навори имрӯза мо 12 мошини фурӯшӣ мисли ҳар вақта дорем аз шаҳри ноҳияи кишвар. мошинҳои хуб, нархҳои дастрас. боварӣ дорам бародаро ки шумодан маъқул мешавад ва мошини дилхоҳтона меёбед. навора то охира тамошо кунед, дастгирии моро фаромӯш накунед. ва шахсое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириҳо, барои лайкҳо ва барои ҳамаш бародаро миннат дорем. зиндаву сарбаланд бошед ва гапа зиёд намекунем. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 157 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем бародаро. якда бародар мо дайво тико дархост карда буданд. марҳамат бародаро, дайво тико соли барориш 1996, кузофи хетчбек, ранг боша сафед, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. гуфтай маълумоти бештар нависондагӣ несай бародар. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи турсунзода бародаро. нархша боша гуфтесай 13500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 85000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагиро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯши мо ҳаст бародаро. мерседес бенз C класс соли барориш 1994, кузофи седан, ранг боша сиёҳ, объем мотор боша 2.5, сӯзишворӣ боша дизел, коробка автомат. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, камбудӣ надорад. гуфтай сирожна фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи ҷабор расулов бародаро. нархша боша гуфтесай 29000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад имрӯза 184000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзонам мекунем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагиро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди бародар дарёфт кунед ва лайк гузориро бародаро фаромӯш намекунем ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. сеюм мошини фурӯши мо аст бародаро. дайво нексика соли барориш 1996, кузофи седан, ранг боша сафед, объем мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбудӣ надорад. моторша нав кардагием, сирожна фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри душанбе ва нархша боша гуфтесаи бародар 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 95000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагиро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештара айхиди бародар дарёфт кунед. чорум мошини фурӯши мо ҳаст. Opel Astra F соли барориш 1995, кузофи хетчбек, ранг боша кабуд, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. мошин гуфтай расход надорад. ходовоиш тӯбчай, краскаш нав 4-5 рӯз шид карданша, полировка кардагиай, чашкиёш варид надорад, тозаай, боковоёш кнопка қатияй, лук дорад, сентр замок дорад, ҳамаи дарош кор мекунад. дискҳои 14 шаплоқ задагиай, балонош навай қариб. мошин қоидави тайёр кардагиай, документ надорад, айучот бировардагиай, сирожна фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри душанбе бародаро ва нархша боша гуфтесаи бародар 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 158000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мекунем. марҳамат барои маълумоти иловагиро дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештар айхиди бародар дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯши мо ҳаст бародаро. Toyota Corolla соли барориш 2001, дар кузофи универсал, ранг боша сафед, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, масалан намехӯрад, камрасходай, сирожна фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри душанбе. маълумоти бештар нависондагӣ несай дӯстон ва нархша боша гуфтесаи бародар 44000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 279000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешавад дар пеши мошин. марҳамат барои маълумоти иловагиро дарёфт кардан бародаро ба рақамҳои дар экран да занг занед ва маълумоти бештари айхиди бародар дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ ҳаст. ВАЗ 2114 соли барориш 2008, кузофи хетчбек, ранг боша кабуд, мотор 1.5, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин гуфтай састайниш зурай, кафидагӣ пусидагӣ надорад, задни сенсор, акклиматори нав, 4 балони нав, шумализатсия кардагиай, фаррок ксенон, ягон камбудӣ надорад, фақат мешина мошина ҳай мекунед. қарор дорад мошин дар шаҳри душанбе бародаро ва нархша боша гуфтесай 35000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 222000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзонам мекунем. марҳамат барои маълумоти иловагиро дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештар айхиди бародар дарёфт кунед.
ҳафтум мошини фурӯши мо ҳаст бародару Toyota Mark D соли барориш 1996 кузуфи седан ранг боша сафед объем мотор боша DV4 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дорад ҳуҷҷатҳош пӯшидагӣ дигар ҷошкутаи соза ягон камбудӣ надорад срочна сум дар кора мефурӯшем қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи бародару ба нақша боша гуфтесаи бародар 19 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 120 000 рубл харидори аниқ боша гуфта арзонам мекунем марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародару ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагӣ раи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳаст Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1995 кузуфи седан ранг боша мокри асфалт объем мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад старт стоп мотор хадавои 100% ягон ҷош задагӣ пусидагӣ надорад срочна фурӯхта мешавад қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ба нақша боша гуфтесаи 35 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 222 000 рубл харидори аниқ боша гуфта савдо мешавад арзонам мекунем шумо метавонед барои маълумоти бештара дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира аз худи бародар дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯши мо ҳаст Hyundai Sonata соли барориш 2007 сол кузуфи седан ранг боша золотисти объем мотор боша DV4 сӯзишворӣ боша бензин коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад срочна пул лозима гуфта мефурӯшем мошин гуфта газадагӣ нестай кондитсионер дорад танировкаш 3 моҳи дига ҳастай фавран фурӯхта мешавад қарор дорад мошини мо дар шаҳри Бохтар ва нақша боша гуфтесаи бародар 56 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 355 000 рубл харидори аниқ боша арзон мешава алиша мешава вариантҳо боша пешниҳод кунед марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. даҳум мошини фурӯши мо ҳаст Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1996 кузуфи седан ранг боша серебристи объем мотор боша DV0 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дорад документҳо 1 соли роун ҳастай 4 баллони нав дорад хадавои соз срочна фурӯхта мешавад қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ба нақша боша гуфтесаи бародар 35 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 222 000 рубл харидори аниқ боша гуфта савдо мешава арзон мекунем алиша мешава вариантҳо боша пешниҳод кунед марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи бародар дарёфт кунед. 11 мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F соли барориш 1997 дар кузуфи универсал ранг боша сурх объем мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад 1 сола ҳуҷҷат дорад камбудӣ надорад срочна сум дар кора мефурӯшем гуфта қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ба нақша боша гуфтесаи бародар 25 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 158 000 рубл харидори аниқ боша гуфта арзонам мекунем алиша мешава вариантҳо боша пешниҳод кунед марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештара аз худи бародар дарёфт кунед. 12 мошини фурӯши мо ҳаст бародару Daewoo Nexika соли барориш 1996 кузуфи седан ранг боша сурх объем мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад камбудӣ надорад гуфтай срочна фурӯхта мешавад сум дар кора қарор дорад мошини мо дар шаҳри Кӯлоб ва нақша боша гуфтесаи бародар 11 500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 72 000 рубл харидори аниқ боша гуфтай мефурӯшем фавран марҳамат барои маълумоти иловагира дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештара аз худи бародар дарёфт кунед. мегзарем ба эълони 13 бародаро Hyundai Solaris соли барориш 2018 сол кузуфи седан ранг боша сафед объем мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка автомат мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад камбудӣ надорад мошин дар ширкати Олуча кор мекунад гуфтай срочна фурӯхта мешавад сум дар кора қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро ба нақша боша гуфтеса 120 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 761 000 рубл харидори аниқ боша гуфтай муомила дорад марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештара аз худи бародар дарёфт кунед. ва бародарои азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳар вақта ба анҷом мерасад раҳмати тохира тамошо кардем дастгирӣ кардем зинда бошен шерои нар мо ҳар рӯза эълонҳои нав барои мошинои фурӯшӣ дорем моро дастгирӣ кунед то навори оянда худтон эҳтиёт кунед худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад хайр бародаро.